аз ривоятҳои мардумӣ омадааст ки замоне дар ин дараи афсонавию пурасрор оҳангаре зиндагӣ мекард. ин оҳангари моҳиру тавоно соҳиби 7 духтари нозанин буд. духтарон яке аз дигаре дилработар буданд. рӯзе ҳокими ин мол ки гоҳ гоҳ дар ин гирду атроф ба шикор машғул мешуд, духтари хурдии оҳангарро дида мафтун мешавад. барои соҳиб шудан ба ин паричеҳраи нозанин дари хонаи оҳангар барои хостгорӣ меояд. ман ба нияти хайр ба хонаи шумо омадам ва бовар дорам ки шумо маро рад намекунед, чун ман ҳокими ин мулкам. ман ба нияти хайри шумо розӣ ҳастам. фақат як бор розигии духтарамро пурсидан лозим. хуб, майлаш, ӯро ҷеҳ занед. миҷгон, духтарам, ба назди мо биё. вале худи духтар ба ҳеҷ ваҷ намехост ки ҳамсари ин марди пир гардад. аммо яку якбора ҷавоби рад доданро нишонаи беэҳтиромӣ ба падар дониста дар назди хостгорон шарте мегузорад ва худро бовар мекунонад ки ҳокими пир аз уҳдаи иҷрои шарташ баромада наметавонад. ман ба гуфтаҳоят розиам. ӯ ҳақ дорад. вале кор аз ҳудуди интизор берун рафт. ҳокими солхӯрдае ки девонавор ошиқи шайдои духтар буд, гӯё аз нерӯи ишқ болу пар гирифта буд. шарти гузоштаи духтари оҳангарро дар зарфи 40 рӯз ба ҷо оварда як қасри зебои тиллоие бунёд намуд. духтари ҷавон аз кори пири тавонгари ҳоким сахт андӯҳгин гашт ва чораи дигар наёфт ва дар рӯзи тӯй бо либоси арӯсӣ аз боми қаср худро ба замин меафканаду орзуҳои нотамоми ҷавониашро ба хок мебарад. баъди чанде дар макони афтодаи духтар кӯли мижгон пайдо шуда, кӯлҳои дигар бошанд аз оби дидагони хоҳарони ӯ ба вуҷуд омаданд.